бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар осоишгоҳи бисолагии истиқлолияти тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғд мусобиқа ва чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз рӯи намудҳои роҳнавардии масофавӣ ва роҳгардии сайёҳӣ оғоз гардид. дар маросими кушодашавии ин чорабинии варзишӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи байналмилалии сайёҳӣ, ҳамчунин донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон иштироку суханронӣ карданд. гуфта шуд ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон маҳз бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи варзишу сайёҳӣ аз ҷониби давлату ҳукумат иқдомҳои саривақтии муфид роҳандозӣ мешавад. зикр гардид ки ҷумҳурии тоҷикистон имкониятҳои васеъи ташкил ва роҳандозӣ намудани намудҳои зиёди варзиши сайёҳӣ мебошад. тавре маълум аст солҳои охир соҳаи сайёҳӣ ва варзиш дар кишвари мо рушд ёфта, ҳам варзишгарон ва ҳам сайёҳони сершумор ҳамасола ба тоҷикистон ташриф меоранд. Данный старт проходит у нас в Таджикистане. Здесь нас очень радушно приняли, поселили в отличном месте, в таком живописном, отличная погода и замечательные люди. Старт очень дружный, много людей, мы все общаемся насчет стартов, общаемся на различные темы, и вообще чувствуется вот эта дружба народов и объединение в едином деле. От старта ожидаю много эмоций ярких и просто задорной борьбы. ҳадаф аз роҳандозӣ намудани чунин чорабиниҳои варзишӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш, аз ҷумла варзиши сайёҳӣ ва мустаҳкам намудани дӯстӣ байни сокинони кишварҳои дӯсту ҳамсоя мебошад. Мы приехали сюда на чемпионат по спортивному туризму, дисциплина «Северная ходьба». Спасибо родному Таджикистану, спасибо нашим уважаемым соседям за такой душевный прием. Мы все пенсионного возраста, но мы всегда участвуем в марафонах для того, чтобы получить победу. Победу, признание, и это тоже наш, получается, шаг к нашему здоровью. дар мусобиқаи варзиши сайёҳӣ аз намуди роҳнавардии масофавӣ ва роҳгардии сайёҳӣ беш аз 100 нафар варзишгар аз ҳамаи минтақаҳои кишвари мо ва ҷумҳуриҳои ҳамсояи Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Федератсияи Россия иштирок доранд. мусобиқа аз рӯи намудҳои инфиродӣ, ҷуфтӣ ва dastavӣ дар масофаҳои гуногун ҷараён мегирад. В этом году мы первый раз участвуем в чемпионате мира в Таджикистане. Каждый год участвуем в Узбекистане. В этом году приехали. Нам все нравится. Очень гостеприимный народ. Только сегодня первый день. Пока что все нравится. Желаю удачи. И думаю, что в дальнейшем мы будем еще раз участвовать. тибқи талабот дар ҳар як даврзанӣ варзишгарон вазифа доранд бо иваз намудани хатти мусобиқа монеаҳои аз ҳамдигар фарқкунандаро паси сар намоянд. иштирокчиён дар ин чорабинии варзишӣ бо риояи қоидаҳои пешбинишуда бо шавқу ҳаваси беандоза маҳоратсанҷӣ менамоянд. макони баргузории мусобиқа ба талаботҳои самти варзиши сайёҳӣ аз ҷумла роҳнавардии масофавӣ ва роҳгардии сайёҳӣ мувофиқ мебошад. ҳамчунин дар ин минтақаи хушобу ҳаво бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд барои иштирокчиён шароити мусоиди истироҳату фароғат муҳайё гардидааст. ин чорабинии варзишӣ то санаи 6 ноябр идома ёфта, варзишгарон кӯшиш ба харҷ медиҳанд дар намудҳои зикршуда маҳорати баланд нишон дода соҳиби мақомҳои фахрӣ гарданд.